Ассалому алейкум бародарҷонон, салом ҳама подписчикои Автолайфда. Чӣ хелин ҳама касал созаи хубе саломатон созаи шеруина дастгиритон гарини систа. Ҳава ча ҳами видео тамошо мекунӣ, ҳами лайк мондан комментария дастгиритон гарини систа. Ҳама касал лайкура мезанем. Касое ки бури ҳал да Автолайф ҳатман обуна шав. Ва як бародар мошини фурӯширо дастрош гуфтааст Opel Vectra B, Opel ду чиш меги дутиё объёмни 2000 сол объём моторш 1.6 газ бензин ҳуҷҷат утилизатсия дора гуфта дастрош нафурӯшӣ нархаш 55000 сомонияй. номрӯи бародар дар рӯи экрана зангш бизанем ва барои шумора бештар маълумот метан. ва иҷара дидестен ҷо Автолайфай бисёри бародаро чихолӯи наважда доштан, ҳамаи намуча овардагион масачкора беҳаҷ ба доштан. И чихолӯра би дпаласои оригиналай мезанам, дидагиш мебинам, мега кай ҷо гирифти, баъд мега ки Автолайф ҳамаи светошон омадагиан айрабадор, хеле дубликат нест, ҳамаш оригинале ки мезани баракат меои иншоалло. хоб ин ай поёнгиёш ҳастай мисол 650 сума дорум бародарҷоно, арзоно чанд намуд ҳастай, масачко ҳастай, баъда хеле кожа оригинал ҳамуҷа дорем, ина хеле кожа оригинал, ин чорфасло ҳастай, аликантарои оригинале чорфасло, ҳамаи барои кайо барои шумоай. WhatsApp да бинависонем, дастафка мекунам тамоми шаҳри ноҳияи Тоҷикистон ва Дад, Қирған, Хуҷанд, тамоми ҷо вест Тоҷикистон роиш мекунам, мерава ба дили пир бе ягон проблема. биен аввал занг бизанем, чихола зинда бибинем, ҳамин чи хеле ки ман дастурат роӣ мекунам, ҳамин чихола ҳамун чизо ман хеле ранги дигар, мисол дигар сайто чизои хеле фалшиви намеёрум, чизе аст ҳамин ин аликантари оригинал ди свет мешава, падушкаша бинем ё ки ина кожаи оригиналаш. WhatsApp да менависем барои шумо буд авҷа бештар маълумоти худованди меҳрабон ҳаматан нигоҳ моша, ба дасти пир ба сари баланд биен мошин бихарен, ахе чихолако бизанем, дар ватини азизмон кор ва фаъолият кунем, бигардем. Саломат бошед. Салому алейкум бародарҷоно, подписчикои Автолайф, марамат хундаи Авантера овардан, срочнаи бадай беҳад нархи арзон қати да бозор 110000 сомонан, 80000 2012 объём 1.6, хоб газам дора, ана ҳуҷҷат танировкаш, утилизатсия кардаги 1 сола ҳай. Так, салон шабинен. Бача дарош маҳкам шид чи? Шорух, биё дарои равӣ ки клич кун, пеш биёр. Ина салонаш бародарҷоно. Салон шампушвака, чихолакои нав дора, полиг, молиг, мисол бекам кондисионер, печка ҳамаш қоидави кор мекунад. ин агар қафо ҳам бинем. 80000 сомон номрои соҳибша мемонам, метавонед занг бизанед, хайбу барои шуморо бештар маълумот метам. Бекам будӣ. Ина. Марамат BMW Grand Cruise бародарҷоно, 2017 солай. Лакшери ҷа ҳамаи ҷо шахшу ба навор мегирам, ҳамошо кунем мошинчара роҳат кунем. ин агар қафо бинем, чихел GTO спортивни кариб, парктроникои задни ҳам кор мекунад, задни камера. хоб 4 та балони нав, диско, салон шаҳак бинем. комплектатсияш зури бада. Ина салонаш. хоб шкаларни старт-стоп, хоб обогрев, режим комфорт, спорт, ҳама наворота дора. Ина потолокш панорама. дарош худаш мекашида палисоз. Ина комплектатсияи зури бача. хоб камераи 360 градус ҳам дора. наҷа камераша. агар пешам бинем. хоб агар тараф ҳам як тамошош кунем, мебинем хати вайбда салоншам салони зури ба. хоб автопилот, старт-стоп, ё монитори калон, режим комфорт дора, спорт дора, эко ҳам дора. мотораш дизела. хоб 220000 сомонӣ нархаш.
номер کارا میمونم زنگ میزنین کسایی دا مخول میشه برای شما بیشتر معلومات کریسکی واریانت. خب 92 960 90 90 Мараматина хундай санат Баодарҷону 2015 объеми 2 севиел моторш мотори зуран. Хоб бензини холи корейский вариант свечам свети зурай ила тонировка мекунӣ ча мехира. Хоб задни камера парктроник тагешо 4 та балони нав ина дастол ана безключавои дора салон сиё кожаный салон старт-стоп. Хоб ҳама нароч хоилави кор мекунад. Ягар пешам тамошош кунем. Абиё моторош до буд бензиния. Леки моторои наван айда 2014 болош 14-15 усунаш уже моторои зур дора моторои севел ҳам расходуш камай мисол ҳам ай кашишам зурай. Мага тараф шофёрам мегирам бинен. $130,000 сомонӣ. Номери ака 92 969 90 90. Мараматина хундай Грандеор Баодарҷону солаш 2011. Объеми 24 хатияй. Хоб техасмотор тонировка дораи. Хоб замаҷо шабояк шу мегирам бинем. Задни камера партроник свечам свети зура ягон кор надор нақш 135,000 сомонӣ. Харидори конкрет набоша иншоалло бо муомилаи нағз ҳамеша 4 балони нав. Салон шак бинем. Хоб панарам авдай сал потолокаш. Хоб кожаный салон старт-стоп ҳама навротош қоидаи кор мекунад. Салон шам комфорт хушрӯ шам корейский вариант ҳай. Ин агар пешам мегӯям агар пешам бинеш. Ана хоб 135,000 муомилаи нағз дорад. номери ака 92 960 90 90. Кадомиш ки махкул мешавад занг бизанен ай номи автолайф бо барои шуморо арзон мекунам. Марамат хундай Авантия Баодарҷону Авантиёи нав солаш 2015 вагонай мошин. Хоб комплектатсияи фулшай. Хоб партроникои задни передни кор мекунад партроникдор. Так 4 та балони нав дискоқати безключавои дора дастош никелни. Так салонуш сиё кожаный салон. Хоб автопилот. Хоб старт-стоп ҳама навроташ кор мекунад. Комплектатсияш ҳам бадзура 125,000 сомонӣ нархш. муомила дора бо агар хафаам бинем. хоб кадомиш ки махкул меша Баодарҷону номери кара мондагим занг бизанем. ин мошиноя ки ягон туш кор надорам тайёрай. 92 960 90 90 номери соҳиби мошин. Аванте нехундай Туксон Грандеор Саната. хоб хоб 2015 сол Баодарҷону хундай Сантафе объеми мотораш ДВД дизелай. хоб 4ВД нархш 155,000 сомонӣ. ина
касои да махбул мешавад номерои соҳибаш ҳаст. Дискключавой дора. Дарои электра, сидельники шафир лифт, обогрев. Так. Старт-стоп, мониторы роднои. Ҳамаш хӯйдавие. Ана дароша бин се положение мешавад. Агар қафон дебим, агар қафон тамошо кунем. 155,000 муомилаи нағз дора. Хоб 92 960 90 90